دوستانی عزیز، من парфюм заказ карда будам духи аз вебсайт омада расид. ҳозир ман шумо ба unpacking мекунам, нишон медиҳам. ман ана ҳамин намуди парфюмро заказ кардам дӯстон. бисёр духиҳо дорам, лекин хостам ягон хел необычный запахи нежный бошад барои тирамоҳ. намина харид кардам дӯстон. бисёрам гуфтанд ки духи зур таърифӣ, бӯяш ҳам нағз. канезир мебинем. мана дӯстони азиз, номаш Bal de Fricue, ба фикрам ин французский парфюм. ҳозир мебинам тагаш. Made in France, бале. французский парфюм, бӯяш ҳамин беҳад вай чӣ гӯям нозук. ман вақай ҳозир шапидам, дидам. бӯяш беҳад нағз дӯстони азиз, барои нами фасли тирамоҳ уже салқин мешавад ку камтар ҳаво, барои ҳавай барои кардан беҳад нағз. ҳозир дӯстони азиз, ман боз якта вай набор нею конфетница заказ кардам. ҳозир нишон медиҳам. дӯстони азиз, манам аз ҳамин конфетница харидам. ҳозир нишон медиҳам кушодам. чӣ хеле ки гуфтам дӯстони азиз, ҳамин хел наборҳо бечора ин чанг шудааст. ҳамин хел наборҳоро беҳад нағз мебинам. инам ҳозир овардан дӯстони азиз. берун чанг, аз ҳамин сабаб ҳам ин крышкаш. Сейчас я вам все покажу. вале ҷизаку ба ман беҳад маъқул. манам ин тагаш, ин дуюм этажаш, ин сеюм этажаш. Это крышка. Вот. Дидед дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам ҳалчиҳои нағз мебинам. хоҳед ина як этажа мемонед, хоҳед ду этажа мемонед, шишагӣ. ман хостам ки ин ба чӣ мемонам. ман мехоҳам ин ба якумаш ба M&M's монам, дуюмаш ба ягон хел шоколадои ба мазза, ягон хел шоколадое ки гузаред дар даруни хона, дара гирифта хӯред. вот сеюмаш ба мехоҳам ягон хел шоколади ки вафли дорад, ё ки дарунаш монам, ё ин ки наоборот метавонам бодом монам, писта монам, и инаш ба M&M's монам. ман ҳамина заказ кардам дӯстони азиз. салом дӯстони азиз. имрӯз рӯзи шанбе, якшанбе буд. мо хостем ки якта салатча кунем. ана пекинская капуста, картошка, сабзи, курица дар кор шуд моба. баъд дӯстони азиз, мо ҳамаша тоза кардем, тухм ҳамачия, баъд оҳиста сар кардем. ана камтарак бекор будам дӯстони азиз. тайёрӣ ба тӯи бисёр кӯк, бисёр монда шудам, барои ми влог кам кардам, лекин баъди тӯй насиб. худо хоҳад влогҳои нав ба нав шуморо интизоранд дӯстони азиз. ман ба шумо ҳамаи либосҳоямро чӣ хеле ки гуфта гирифтам, ҳамаи украшения, тоқӣ, курта, пурта ҳамачиамро нишон медиҳам дӯстон. ана имрӯз бошад хостем ки камтарак салати лёгкий карда хӯрем барои очищение кишки. анамин пекинская капуста бисёрам барои здоровья нағз дӯстон, барои ин ки вақте ки салат мекунед, протеинаш бисёр мешавад бо гӯшти мурғ, картошка, тухм, сабзи, бандуэл и майонез. инҷа бошад ҳозир мо дӯстони азиз гӯшти мурғро реза карда истодаем, баъд аз вай картошка, сабзи ва ғайраҳо. хайр дӯстон, бо ҳамин влог монед, то охираш тамошо кунед. имрӯз ман хостам ки дар давоми рӯз бо як тортча рафта харам. шириниро
بسیار سخت نقض میبینم دوستان عزیز. نمیتونم هر روز در خالدینیکی ما شیرینی است، торт, пирожное, ширини, пирини. Аз ами печеные, шоколадои, ами магазини хурдан уже худо ба шукур сер шудаям. Уже наметунам бисёр хурда дӯстон. Ами камтарак мехӯрам, фикр мекунам ки мепартум. Лекин ман хеле пухтупаз, чизои резунак, торт, пирожные, хеле чӯя сахт нағз мебинам дӯстони азиз. Ширини я хеле одам ҳастанд ки шириния мехӯранд, мегӯянд ки фарбе мешем, вес мегирем. ҳамин мо дӯстони азизам хеле табиатан худамон харобак ҳастем. ҳама чиёи бамаза, ҳама чи мехӯрем, лекин намедонам ширини ами ба фикрам бисёр мехӯрам, лекин всё таки вес намегирем. дӯстони хеле одам ҳастанд ку мегӯянд ки ширини хӯрам фарбе мешам, лекин дилашон ширини мекашад, хеле шоколада бу мекашанду, лекин салати вай хурсуден, барги салат хурсуден хароб шавамда. аммо хеле дӯстони азиз мо наоборот шириния беист мехӯрем, чунки нағз мебинем ҳамин чия. лекин организми мо худашам хеле худо ба шукр аз ягон чи жалоб надорем. хайр ана дӯстони азиз бо ҳамин влогча монед озир салатча тайёр мешавад. баъд боз мегузарем ба барномаи дигари нави мо. بوی ریحان میکنه تاکسیست ریحانی چی میگن اون من خورده ایمی نه نیستم این در ماشینش مونده است نچید نمیدونم من مامان دورمتی اوچم دادم بود خونه ماما هم نرفتیم اوچم نرفتیم او من نشون ندادم چی بود معلوم خواهید من شما بلوگری بسیارم знаменитый блогер این همین باید بساز پشت من خودم نتونم شما چی بده عزیز تورتیک خریدیم من تورتیک از کیک هاوس با مزه шоколадный. Нешкон шуда да холодильник. Мана дӯстони азиз торта дар наш шоколадный.